мафҳуми эътимод дар нергоҳи барқиёбии Роғун марбут ба бунёди як азамати энергетикии Тоҷикистони соҳибихтиёр дар Осиёи Марказист, ки лоиҳааш камназиру беҳамто ва рамзи бузургиву ҳашамат, устувориву муқтадирии ин иншооти тақдирсози миллат аст. озмоишгоҳи марказии сохтмон дар ин бинои аз нигоҳи намо на чандон таваҷҷуҳпазир корҳову амалиёте ба анҷом мерасанд, ки маъвояшон ба даҳсолаҳо эътибор пайдо мекунанд. теҳдоби эътимодбахши корҳои хурду бузурги сохтмон дар ҳамин озмоишгоҳ, ки бо асбобу таҷҳизоти замонавии муосир ва мутахассисини сатҳи ҷаҳониву байналмилал мусаллаҳу муҷаҳҳазанд, ибтидо мегирад. бунёди ин маркази ташхис маҳз бо тақозои эҳёгарии асили ин иншооти сарнависсоз, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сурат гирифтааст. махсусан ман ба ҳамаи сохтмончиён, мутахассисон, кормандони инженер-техникӣ, лоиҳакашон, роҳбарони ташкилотҳои сохтмонӣ, ки беш аз 50 ташкилоти сохтмонӣ кори фаъолият дорад, имрӯз муроҷиат карда таъкид месозам. пеш аз ҳама диққати асосӣ ва ҷиддӣ ба сифати корҳои сохтмонӣ, ба сифати материалҳои истифодабарӣ дар материалҳои сохтмоние, ки дар сохтмон истифода бурда мешавад, аз сифати қуму, шағалу, сангу, регу, сементу, арматураи чиз материали сохтмонӣ ки истифода бурда мешавад, бояд пеш аз ҳама якчанд маротиба дар лабораторияи сохтмонӣ бояд аз назар гузаронида шавад. сохтмони озмоишгоҳ соли 2012 оғоз ва соли 2014 ба фаъолият шурӯъ кардааст. президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ки барои таъсиси ин маркази ташхис борҳо таъкид доштаанд, ба фаъолияти озмоишгоҳ ифтитоҳ бахшиданд ва бо мутахассисони он мулоқотҳо ва аз дастгоҳҳои нодиру замонавии он дидан карданд. хароҷот кардан ҳамин лаборатория ва маблағи калона сарф кардан, ҳадаф ҳамин, ки маҳсулотҳои сохтмонӣ ки истифода мешаванд, чӣ оҳан аст, бетон аст, шағал аст, хок аст, металлу дигар, сифати баланд бошад ва корҳои сохтмонӣ бояд сифати баланд. мутахассисони ҷамъияти саҳомии кушодаи нерӯгоҳи Роғун бо иттикоъ ба таҷрибаи давлатҳои пешрафтии ҷаҳон дар ин самт бозори таҷҳизоту асбобҳои озмоишии кишварҳои Олмону Россия, Чину Эрон, Итолиё ва ғайраро мавриди омӯзиш қарор доданд. баъди супориши муҳтарам ҷаноби олӣ, пешвои муаззами миллат, президенти кишварамон, мо тасмим гирифтем, ки дар ин самт корҳоро ба таври бояду-шояд ба роҳ монем ва гурӯҳи кории сафарбар шуда дар ин мавзӯъ ба тамоми нуқтаҳои муҳимтарини ҷойҳои истеҳсолоти ин асбобҳои химиёвӣ, физикавӣ, спектралӣ, ки барои лабораторияи марказии сохтмонӣ зарур мебуданд, сафарбар карда шуданд ва чӣ хеле ки медонед, аз давлатҳои мухталифи дунё, аз Итолиё, Русия, Ҷопон, Эрон ва дигар давлатҳое ки ин таҷҳизотҳои нодирро истеҳсол мекунанд, баррасӣ ва омӯзиш гузаронида шуда ва харидорӣ карда оварда насб кардем. бадин манзур бештар аз 500 номгӯи таҷҳизоту асбоб, мебелу зарфҳо ва маводи зарурии озмоишгоҳ, ки ҷавобгӯи стандартҳои меъёрии ҷаҳонӣ мебошанд, аз кишварҳои Олмону Россия ва Эрон харидорӣ шудаанд. сохтори озмоишгоҳ 4 шӯъбаро эҳтиво мекунад: озмоиши металл, назороти геотехникӣ, кимиё ва бетон, инчунин бахши ташхиси спектралии таркиби кимиёвии маводҳо. шӯъбаи озмоиши металл. шӯъбаи металли озмоишгоҳи марказӣ аз моҳи сентябри соли 2014
бо дастгоҳу асбобҳои озмоишии замонавӣ ва ҷавобгӯи стандартҳои байнудавлатӣ ГОСТ ва байналхалқии ISTM ва ғайра комилан муҷаҳҳаз гардида ба фаъолият шурӯъ намуд. дар ин шуъба амалиёти зайл иҷро мешавад: назорати воридоти металлҳо, озмоиши анкерҳои васлгардида, назорати сифат ва баҳодиҳии пайвастҳо ва дарзҳои кафшерӣ, назорати сифати рӯпӯши муҳофизатии конструксияҳои металлӣ. кормандони шуъбаи озмоишгоҳ зимни фаъолияти ҳаррӯзаашон барои иҷрои вазифаҳои зикргардида аз дастгоҳҳои муосири озмоишии сатҳи ҷаҳонӣ аз қабили шмел 250, шиддатсанҷи икн, темп УТ1, нуқсонсанҷи ултрасадоии УСД50, асбоби константа 5, дастгоҳи кананда ТТМ 100 ва ғайра нуқтасанҷона истифода мекунанд. мутахассисони шуъба дар майдонҳову иншооти сохташаванда амалан корҳои озмоиширо таҳти назорат қарор медиҳанд. шуъбаи металли озмоишгоҳи марказии сохтмонӣ дар асоси нақшаи кории худи озмоишгоҳ ҳамаи масъалаҳои сохтмонӣ яке ба сохтмон ворид мешаванд, аз ҷумлаи оҳанфулузот, симтанобҳо, инҳоро ҳар рӯз аз озмоиш мегузаронад, ки ин як чанд озмоишро дар бар мегирад. ин дастгоҳи истеҳсоли олмон аст бо се усул, бо усули Бринел, Роквел ва Викерс сахтии масъалаҳои металлиро озмоиш мекунад. ва инчунин ҳамин хел дастгоҳи сахтисанҷе ҳаст, ки мо бевосита дар худи иншоот рафта сахтии масъалаҳои сохтмониро месанҷем. айни замон мо масъалаҳои сохтмоние, ки дар асоси қарори шӯрои нозирон буд, аз ҷумҳурии исломии Эрон намунаҳо пешниҳод гардид. намунаҳо мавриди омӯзишу санҷишу таҳлил қарор доранд. баъди анҷоми санҷиши воридотии масъалаҳо, ки ба сохтмон иҷоза дода мешавад, ки дар сохтмон истифода шаванд, дарзҳои кафшерие, ки аз ҷониби ширкатҳои пудрачӣ иҷро мегарданд, дарзҳои кафшерӣ бо дастгоҳи ултрасадо санҷида мешаванд. ин дастгоҳи истеҳсоли Русия аст. барои бо ин дастгоҳ кор кардан албатта мутахассисои мо рафта дар Федератсияи Русия таҳсил карданд, курсҳои махсус гузаштанд ва соҳиби диплом гардиданд. барои занг назадани сатҳи металлҳо дастгоҳе аст, ки сатҳи металл ки ранг молида шуд, бо ин дастгоҳ ғафсии қабати рангро мо санҷиш мекунем. ин дастгоҳи констант К5 ном дорад, истеҳсоли Федератсияи Русия аст. ва инчунин барои хуб часпидани ранг мо дастгоҳе дорем, ки бо номи адгизомер, яъне ки часпиши рангро ба сатҳи металл озмоиш мекунем бо ин дастгоҳ, ки чӣ қадар ранги мо ба сатҳи металл хуб часпидааст ё не. боз мо дастгоҳи дигаре дорем, ки бо номи шмел. ин дастгоҳи радиография аст барои дарзҳои кафшерие, ки мо бо санҷиши ултрасадоӣ санҷиш кардем ва маълум гашт, ки ягон чизе дар ин дохили дарзи кафшерӣ ҳаст, вале бо ултрасадо дида намешавад. мо инро дубора бо дастгоҳи радиографии шмел, ки истеҳсоли Федератсияи Русия аст, дубора мавриди омӯзиш қарор медиҳем, санҷиш мегузаронем. баъди ин мо дастгоҳе дорем, ки бо номи ТМ2 истеҳсоли Федератсияи Русия ғафсии худи металлро бевосита дар худи иншоот рафта месанҷем. ба ғайр аз ин боз озмоишҳое дорем, ки дар асоси макроскопия мегӯем, яъне ки бо ин дастгоҳи МБС-10, ки истеҳсоли Русия аст, таркиби донабандии металлро 10 карат калон карда нишон медиҳад. мо дар назди асбоби канандаи ТТМ-и ҳазори барориши олмон қарор дорем.
ин асбоб барои муайян кардани хосияти механикии варақҳои оҳанӣ, арматураҳо, дарзҳои кафшерӣ хизмат мерасонад. дар ин ҷо хосиятҳои механикии ҳамаи намуди металлҳо аз ҷумла арматураҳо аз санҷиш гузаронида мешавад. агар онҳо ҷавобгӯи талабот бошанд, баъд аз ин ба қитъаҳои корӣ иҷозати истифодабарӣ дода мешавад. бояд қайд намуд ки тибқи қарори ситоди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва бо фармони директори генералии ҷСК МБО Роғун барои дастрас намудани варақҳои оҳанӣ аз ҷумҳурии исломии Эрон мутахассисони шуъбаи металл ва мутахассисони дахлдор ба ҷумҳурии исломии Эрон сафарбар карда шуданд ва дар он ҷо санҷишҳоро гузаронида дуюмбора намунагирӣ шуда дар озмоишгоҳи марказии ҷСК МБО Роғун санҷишҳо гузаронида мешавад. намунаи аз ҷумҳурии исломии Эрон оварда шуда барои обқабулкунаки доимӣ пешбинӣ карда шуда, баъд аз санҷишҳо хулосаҳо пешниҳод карда мешавад. санҷиш дар озмоишгоҳи марказии МБО Роғун гузаронида мешавад. шӯъбаи назорати геотехникӣ. дар ин шӯъба назорати сифати коркард ва захираи маводи хокиву сангӣ барои иншооти хокӣ аз қабили сарбанд, дарғот, асосҳои хокии иншоот аз ҷумла роҳҳои дохилӣ, биноҳо ва ғайра тавассути асбобу лавозимоти ҷавобгӯи стандартҳои байналмилалӣ амалӣ карда мешавад. истифодаи асбобҳои матест 250 2000 кн, шаэс 81, тарозҳои лабораторӣ, анализетте 22, LFG HMP, союздорни BCB 2, KPR 1, UPGS 1, 2M, PSG 3M ва ғайра имкони онро фароҳам меоранд, ки мутахассисон ҳам дар шароити лабораторӣ, ҳам амалан дар иншоот ҳадафҳои озмоиширо таҳқиқ ба анҷом расонанд. луламағзҳое ки аз минтақаҳои иншооти нерӯҳои барқи обии Роғун оварда мешавад, муқовимати муваққатӣ дар ин дастгоҳ муайян карда мешавад. баъди озмоиш ба талаботҳо ҷавобгӯ будан ё набудани намунаҳо маълумотҳо дода мешавад. дастгоҳи истеҳсоли Русия буда барои муайян кардани
зичи максималӣ ва намии оптималӣ истифода бурда мешавад. 3 маротиба дар дастгоҳ мавод гузошта 40 маротиба зарба мезанем ва баъди пур кардани силиндр вазншо бармекашем ва баъди баркашидан намунаҳо гирифта барои муайян кардани намӣ ба тафтон гузошта мешавад. баъди он мо муайян мекунем ки намунаҳои хокҳои мазкур зичи максималӣ ва намии оптималиро муайян мекунем. Як озмоиши дигар дорем бо воситаи тафдон ва пигнометр иҷро карда мешавад. Бо ин пигнометрҳо зичи хоси маводҳои гилхокӣ ва регӣ муайян карда мешавад. Тартиби кори чунин аст: дар ин пигнометрро 10-15 грамми зарраҳои аз 2 мм поинро ҷой дода мешавад ва бо 30-40 грамм об ҳамроҳ карда мешавад ва дар тафдони гармшуда дар муддати аз ним соат то 1 соат вобаста аз маводи хокӣ ё регӣ ҷӯшонда мешавад. Баъди он дар пигнометр об пурра карда мешавад ва вазни онро баркашида мешавад. Бо ин усул мо зичи хоси маводҳои регӣ ва гилхокиро муайян мекунем. ҳоло мо дастгоҳи олмонии анализерро мебинем ки барои муайян кардани таркиби донабандии зарраҳои хурди гилхок истифода мешавад. ҳоло тарзи кори ин дастгоҳро ба шумо нишон медиҳем. ҳоло мо маводи гилхокро гирифта таркиби донабандиро барои муайян кардан дар ин дастгоҳ мегузорем. озмоиш 3 бор гирифта мешавад. давраи якум сар шуд. дар ин ҷо ҳам аз 2 инфракрасн аст, лазерос ҳаст, лазери сурх ва бо лазери кабуд сабз муайян карда мешавад. озмоиш тамом шуд. натиҷа нишон дод ки баъди озмоишҳо таркиби донабандии мо ба лоиҳа мувофиқат мекунад. мутахассисони шуъба дар ин утоқи корӣ хосиятҳои механикии маводҳои гилхокӣ ва региро муайян мекунанд. айни замон мо дар назди дастгоҳи ГГПС ки барои муайян кардани хосиятҳои мустаҳками маводи гилхокӣ ва регӣ пешбинӣ шудааст қарор дорем. тарзи кори ин дастгоҳ чунин аст: маводро дар ҳалқаи корӣ гузошта, баъд дар ҳалқаи буранда ҷойгир мекунем. баъди ҷойгир кардан додани қувваи номиналӣ бар намуна ва баъди он бо механизми буранда вазни ҳарқагиро дода мешавад. ба ин тарз мо муқоиматро муайян мекунем. дар дастгоҳи КПР-1 ин барои нишасти грунтҳои маводи ядро, дар дастгоҳи ПГС-12 ин намунаҳо барои муайян намудани барои лағзиши грунтҳои гилӣ пеш аз лағжиш ва дар дастгоҳи ГГП-20 бошад муайян намудани муқовимати лағжиши грунтҳои ядро ба лағжиш. ва дастгоҳи аз ҳама муҳим ин дастгоҳи фишурдашавандаи сетира мебошад ки ба намунае ки дар дохили ин аст аз се тир фишурда мешавад, яъне тири болоӣ ва аз ду тарафи ин тирҳои паҳлӯӣ ба воситаи об фишурда мешаванд. инҳо ба воситаи регуляторҳо идора карда шуда ва ҳамаи онҳо дар дастгоҳи компютерӣ сабт мегарданд. шӯъбаи кимиё дар сохтори озмоишгоҳи марказии сохтмон шӯъбаи кимиё нисбатан падидаи тозабунёд буда аз соли 2014 инҷониб фаъолият мекунад. мутахассисони шӯъба санҷишҳои таркиби кимиёвии хок, об, ҳаҷми оксиди силитсий дар таркиби сангрезаҳо ва регию гилхоке ки дар иншооти сохтмон истифода мешаванд анҷом медиҳанд. онҳо барои ташхиси хосиятҳои кимиёвии ашёву маводи мавриди назар аз асбобҳои печи муфиллошен LM31207, ATB-20, ATB-21, APH-C20, аквадистиллятори барқӣ, D10, ҳамоми обӣ, ISA-1, фотометр, кайфка-3 ва дигарҳо муассир истифода мебаранд.
дар ин ҷо муҳандиси дараҷаи яки шӯъбаи кимиё сайдалиев эмомалӣ санҷиши таркиби фраксионии сӯзишвории дизелеро анҷом дода истодааст. дар ин ҷо печки муфили қарор дорад ки ин печка барои гудохтани семент ва дигар маводҳо хизмат мерасонад. дар ин ҷо асбоб барои алангагирии маҳсулотҳои нафтӣ дар зарфи кушода қарор дорад. инчунин ин ҷо мизи корӣ барои дастгоҳи фотометр КФК-3 мебошад. ин дастгоҳ истеҳсоли Федератсияи Русия буда барои муайян намудани тирагии об ва оксидҳои таркиби семент аз қабили оксиди оҳан, оксиди алюминий, оксиди силитсий ва оксиди магний истифода бурда мешавад. боз дар ин ҷо мизи кории барои титронидани обҳо қарор дорад. дар озмоишгоҳи марказӣ оби сарбанд, обҳои чоҳҳои зерзаминӣ, оби чашмаҳоро месанҷем. бо фармоиши корхонаҳои пудратии НБО Роғун тариқи шартнома санҷида мешаванд. дар ин миз мо асбоб барои санҷиши сулфури таркиби семент, асбоб барои санҷиши ионҳои сулфур дар таркиби семент вуҷуд дорад. инчунин ин ҷо асбоби намнокисанҷ вуҷуд дорад ки ин асбоб истеҳсоли ҷумҳурии ҷопон буда барои санҷиши намнокии хок ва семент истифода бурда мешавад. ин дастгоҳи мазкур барои санҷиши ионҳои сулфур дар таркиби маҳсулотҳои нафтӣ истифода бурда мешавад. бахши озмоиши хосиятҳои физики механикии бетон. дар ин бахш анвои мухталифи бетон ки миллионҳо тонна дар иншооти нерӯгоҳ истифода мешавад аз озмоиши тахассусӣ мегузарад. назорати сифати истеҳсоли маводи инертӣ ва омехтии бетон ҳамарӯза роҳандозӣ мешавад. дар қитъаҳои истеҳсоли регу сангреза ва заводҳои истеҳсоли бетон бунгоҳҳои лабораторӣ пайваста бо реҷаи шабонарӯзӣ фаъолият мекунанд. дар бахши озмоиши хосиятҳои физики механикии бетон мутахассисон аз дастгоҳҳои муосир аз қабили яхдони тестинг, LKI 3M, UVB MGS4, тестинг 3000 KN, Onyx KPU 1M ва дар бахши озмоиши хосиятҳои физики механикии семент аз дастгоҳҳои Vika, тестинг Morta Mixer, Konus, ҳамоми обӣ бо термостат, дастгоҳҳои Блейн ва пешиха 12, тестинг Drag Proof Mashing 250-15 KN истифода мебаранд. дар шӯъбаи назорати корҳои бетонии озмоишгоҳи марказии сохтмонӣ айни ҳол 34 нафар кор ва фаъолият менамоянд. шӯъба аз ташхисгоҳи семент, ташхисгоҳи бетон ва ташхисгоҳи маводҳои инертӣ иборат мебошад. инчунин кормандони шӯъба дар ҳайати комиссияи кории қабули блокҳо иштирок менамоянд ва назорати иҷрои корҳои бетонхӯбонӣ ва бетони пошдода ба таври шабонарӯзӣ зери назорати кормандони шӯъба қарор дорад. айни ҳол мо дар ташхисгоҳи семент қарор дорем. дар ин ҷо навбати нави сементи ва сохтмон воридшаванда санҷиш гузаронда истодаанд кормандони шӯъба. ин ҷо ин дастгоҳи омехтакунӣ барои омода намудани маҳлулҳои сементӣ истифода бурда мешавад. дастгоҳи мазкур бошад ин мизи такондиҳанда барои муайян намудани нишасти семент истифода бурда мешавад. дастгоҳи мазкур бошад мизи шибакунанда барои баъди маҳлулро тайёр намудан дар қулаб шиба карда мешавад. баъд аз он дар камера як шабонарӯз нигоҳ дошта мешавад ва баъд аз он аз қолабҳо ҷудо карда дар ҳамоми обӣ нигоҳ медорем ва баъди муҳлати омадан яъне баъди 2 шабонарӯз ва 28 шабонарӯз аз санҷиш мегузаронем. дастгоҳи мазкур бошад барои муайян намудани сахтшавии семент калориметр. ин дастгоҳ барои муайян намудани гармиҷудокунии семент. дастгоҳи мисад барои муайян намудани муқовимати
семент ҳангоми хамиш истифода бурда мешавад. ин дастгоҳ бошад барои муайян намудани маҳинии семент истифода бурда мешавад. баъдан ин пресси сатона барои муайян намудани муқовиматҳои семент ва намунаҳои маҳлулои сементатсионӣ ҳангоми фишордашавӣ истифода бурда мешавад. дастгоҳи муштараки истеҳсоли олмон барои муайян намудани муқовимати семент ҳангоми хамиш ва фишурдашавӣ, яъне ду санҷиш дар як асбоб санҷида мешаванд. дастгоҳи ПСХ-12 барои муайян намудани сатҳи хоси семент ба таври автоматӣ муайян менамояд. дастгоҳи блейн бошад, ба таври дастӣ муайян менамояд сатҳи хоси сементро. айни ҳол дар ин ҷо таҷриба барои тайёр намудани маҳлули сементии консистенсия 0,53 тайёр намуда истодаем бо истифода аз маводи кимиявӣ нав ба сохтмон варидшаванда, яъне маводи кимиявӣ соликсил 201 FM. барои ин аввал мо маҳлул тайёр намуда хосиятҳои реологии маҳлулро месанҷем, яъне зичии маҳлулро, ёзандагӣ, вязкост ва обҷудошавии маҳлул санҷида мешавад. баъди маҳлулро тайёр намудан мо намунаҳоро дар қолабҳои 5дар5 намуна гирифта маҳлулро тайёр намуда як шабонарӯз дар ҳарорати 20 дараҷа нигоҳ медорем ва пас он аз қолабҳо ҷудо намуда дар ҳарорати 20 дараҷа ва намнокии то 95 дараҷа нигоҳ медорем ва дар баъди муддати 7 шабонарӯз ва 14 шабонарӯз хосиятҳои физикӣ механикӣ санҷида мешаванд. баъди ба талаботҳо ҷавобгӯ будан барои истифода дар сохтмон иҷоза дода мешавад. дар ин ҷо мо бетонҳоро оид ба мустаҳкамӣ санҷиш мекунем. мана ҳамин бетоне ки дар мо намунаи бетоне ки дар мо омадааст аз корхонаи истеҳсоли бетони рақами 1 ва озмоишгоҳ ворид шудааст ва имрӯз рӯи санҷиши ҳамин намунаи бетонӣ аст. санҷиш аз ин сар мешавад. аввал намунаи бетонӣ андозагирӣ карда мешавад. мана 10 сантиметр, 10/1 сантиметр ва 10/1 сантиметр. баъди ин мо вазни инро дар тарозу бармекашем. вазни он 2385 граммро ташкил медиҳад. баъди ин мо намунаро дар дастгоҳ барои шикастани бетон ё номи дигараш пресс гузошта ин дастгоҳ ба таври автоматик мекунад. дар ҳолати одам дар ҷо кам аст. озмоиш ин тавр гузаронда мешавад то вақти шикастани намуна. вақти намуна шикаст дастгоҳ худаш ба таври автоматӣ аз кор меистад. мо дар ташхисгоҳи сементи шуъбаи бетони озмоишгоҳи марказӣ қарор дорем. дар ташхисгоҳи мазкур хосиятҳои физикӣ механикӣ ҳар як навбати сементи ба сохтмон воридшаванда тибқи стандартҳои амалкунанда аз ташхис гузаронда мешаванд ва баъди ба талаботҳо ҷавобгӯ будан онро мо барои истифода ба сохтмон иҷозат медиҳем. дар дасти ман болорчаи сементӣ мебошад ки онро мо дар ин ташхисгоҳ тайёр намудаем ва баъди тайёр намудан онро дар ҳамоми обӣ дар ҳарорати 20 дараҷа ба муҳлати 28 шабонарӯз нигоҳ медорем ва баъди аз он ҷо гирифтан инро мо дар ин дастгоҳ месанҷем.
дар ин ҷо мо озмоиши часпиши маҳлулҳои сементасионӣ ва маводҳои барои таъмири бетонро бо бетон мегузаронем. ин дастгоҳ барои муайян кардани часпиши ин маҳлулҳо ва маводҳои таъмирӣ бо бетон пешбинӣ карда шудааст. яъне дар ин ҷо муайян мекунад ки бо чӣ қадар қувва маҳлул ва маводҳои таъмири бетон ба бетон часпиш дорад. айни ҳоли дастгоҳе ки мебинед дастгоҳи УФ-6 барои муайян намудани қобилияти обнагузаронии бетон хизмат менамояд. аз ҳамин намунаи барои қобилияти обнагузаронӣ 6 намуна барои мо меоранд. аз ҳамин намунаҳо мо парафин карда дар ҳамин дастгоҳ насб менамоем. дар зери фишори мувофиқи маркаи ҳамин намунаи бетонӣ атмосфера муайян менамоянд. аз ҳамин атмосфера айни ҳол ҳамин намунае ки мебинед 8 атмосфера муайян карда шуда муқаррар карда шудааст. ҳозир мо дар охирин фишори атмосфера яъне 8 атмосфера қарор дорем. агар аз ҳамин намуна 3 намунаи ҳамин агар об гузаронад яъне ба талабот ҷавобгӯй нест. агар 2 намуна об гузаронад яъне ба талабот ҷавобгӯй мебошад. ман дар баробари фаъолияти кориам дар ин озмоишгоҳи марказӣ боз ба навиштани шеър низ машғул мебошам дар вақтҳои холигии худ. айни ҳол як 4 мисра шеър дар васти ҳамин нерӯгоҳ аз эҷодоти худам дорам. мехоҳам ба саҳми шумо ва бинандагон расонам. биё созем роғунро, биё созем роғунро ки фардояш дурахшон аст. биё созем роғунро ки дар он файзи раҳмон аст. биё созем роғунро ки мулкеро гулистон аст. биё созем роғунро ки бахти тоҷикистон аст. бо ин дастгоҳ мо ай намунаи овардашудаги аз иншооти обқабулкунаки доимӣ намуна оварда шудааст. мо аз он луламағз мегирем. ин асбоби луламағзгир ам ай бетон ам ай бетонҳои пошдодашуда мегирад. оди сарашти ҳар як намуна сетои намунаи луламағз мегирем. ҳозир мо якто луламағз аз дуруни намуна гирифтем. ҳамин хели намуна мо 2 тои дигар мегирем, 3 то шавад. баъд аз он инора мегирем дар дастгоҳи бетонбур. инора рост бурида баъди 48 соат пас инора месанҷем. ҳамин хели намунаҳоро мо аз тамоми ширкатҳо оварда дар ин ҷо аз иншооҳотҳои CJL овардагиянд, аз асаси штруба овардагиянд трансформаторни инора ҳамаша бурида санҷидагии мо. мухтасар дар бораи керн яъне луламағз ва гирифтани он ва мақсад аз гирифтани луламағз чи аст мехоҳам дар ниҳоятӣ суҳбат дар ин бора гардонам. дар навор шумо дидед ки мо чӣ қадр дар шароитҳои лабораторӣ ин намунаро ба забони сохтмони керн мегӯем гирифтем ва нишон додем ки ба кадом тарз гирифта мешавад ва ба кадом тарз кор карда мешавад. ин дар ҳоле ҳаст ки мо бояд ҳам дар худи сохтмон аз корҳои иҷрошуда фарз кунем аз қабати шибашудаи бетони кубида ё ин ки намедонам хок дигар санг аз қабатҳои санг қабатҳои геологии санг мо аз унҷо ҳам керд мегирем намуна мегирем. мо кӯҳҳо бардошта лаборатория оварда наметавонем аммо пораҳои санга метавонем ва ба ин зарурат нест дар ҷояш дар мавзеаш ин кердҳоро рафта мегирам. вале ҳаҷми бетоне ки гирифта мешавад чале ки шумо дидед дар сандуқҳои алоҳида оварда дар лаборатория дар ин ҷо кер мегирем кор мекунем. мақсад омӯхтан санҷидан ва аз ташхис гузарондани пеш аз ҳама хосиятҳои физикавии бетони ё ин ки маводи дар онҷо истифода шуда. мақсади асосӣ ҳамин яъне ки зичии хос мустаҳкамӣ ва якчанд санҷишҳои дигар дорад ки мо инҳоро бояд ба анҷом диҳем. шумо дар вақти ташхиси бонки ҷаҳонӣ ба хотиратон ҳаст яке аз саволҳояшон яке аз нигарониҳояшон буд ки қабати алевролите ки дар
қисмати агрегати 56 ҷойгир мебошад, аливаралити ки дар мавзеи кӯҳ ҷойгир мебошад, қобили қабул нест ки дар ин ҷо ин дута агрегата мо созем. мавзӯъ масъала ҳамин хел гузошта шуда буд. чӣ хеле ки шумо медонед, барои исбот кардани он ки ин санги аливаралите ки дар агрегатҳои 56 ҷойгиранд, дар қабати агрегатҳои 56 мутобиқат мекунад барои он ки мо агрегатҳоро созем. барои ҳамин ҳам аз давлати швейтсариё, чӣ хеле ки шумо хабар доред, мо асбобҳои махсусе ки овардем ки барои луламағз гирифтан аз девор то умқи 40 метр ва диаметри 76 миллиметр луламағзро гирифта дасти инсон нарасида дар ҳамун дохили кӯҳ се андоза кор мекунад. ин асбобҳои мо бо клёнка печонида берун бароварда дар ҷояш дарҳол бо парафин маҳкам карда аз як луламағзе ки диаметри 76 сантиметр дорад, яшикҳои чӯбии қариб ки 40 ба 50 сантиметр ва дарозааш 1.5 метр буд. барои он ки исбот кунем ки санги аливаралити толори мошинҳо дар қисмати агрегати 56 боиси қабул аст, ҷоиз аст ки дар ин ҷо агрегатҳоро созем. ҳамин намунаҳоро 50% ба шаҳри Турини Итолиё, ба худи озмоишгоҳи Барло, шумо медонед Барлоро, Ҷованни Барло, бале, ва 50% дигарашо ба шаҳри Теҳрони озмоишгоҳҳои Эрон бурдем. барои чӣ? савол ба вуҷуд меояд ки оё намешуд ки фарз кардем ки дар давлатҳои пасошӯравӣ ё ин ки дар худи Русия ё ин ки намедонам дар куҷо санҷем, тақрибан 40 нишондоди ҳамин санге ки ман гуфтам санҷидан дар кор буд. дар Санкт Петербург ҳамагӣ 13 нишондоди он талаботҳое ки барои мо лозим буд санҷида мешуд. барои ҳаминам мо интихоб кардем Итолиё ки дар худи лабораторияи ҳамун шахсе ки ба ин кор машғул аст ва ҳамчунин барои алтернатива барои қиёс кардан дар лабораторияҳои Эрон санҷида. ин санҷишҳо тақрибан 8 моҳ давом карданд. барои чӣ? трехосные сжатие мегӯем мо дар се нишона, дар се тир, се тира, санҷиши се тира ин сангҳоро санҷидан лозим буд. як дуюм, дар таъсири об, дар таъсири дигар фарз кардем ки ҳолатҳои физикавӣ химиявӣ санҷидан лозим буд. барои ин санҷиш як 8 моҳ давом кард. тақрибан дар зери фишор 6 моҳ нигоҳ доштанд ва ҳар рӯз ва монитори мудам ва санҷиш карданд. аз ин лиҳоз чун ин асбобро баъд мо дастрас кардем дар лабораторияи худамон ба дақиқати он дараҷае ки фарз кардем ки дар Турину, дар шаҳри Турини Итолиё дигар барои мо зарурат надорад, аммо дар объектҳои хмон ин асбоб дар лаборатория дар озмоишгоҳи марказии мо вуҷуд дорад ва мо хокаҳо, сангҳо ва маводҳои бетониро дар он месанҷем. яъне санҷиши се тира мегӯем. аз се тараф фақат ба воситаи об мешавад таъсир карда, ба ҷисм таъсир карда хосиятҳои физикавии онро месанҷем. маълули химиявие ки аз Федератсияи Россия ба мо ворид шудааст, кропласт ПК ном дорад, яъне зидди сармотобоварӣ аст. ира аз санҷиш мегузаронем, дар дохили бетон меандозем. ҳозир мо санҷиш мекунем. хуб рехтем, хуб дигари шуд. Сангреза рехтем, рега рехтем бо реги табиӣ, яъне реги сунъӣ. баъд аз ин семента мерезем. ино ҳамаш баркашидагӣ тайёр мондагиамон. сартобовар аст, меандозем дар дурини бо об якҷоя карда мерезем. акнун нишасти конус мегирем.
намунаҳои гирифтагиро дар даруни яхдон дар ҳарорати -15 градус то 28 рӯза нигоҳдорӣ мекунем. Баъди 28 рӯз инҳоро гирифта аз санҷиш мегузаронем. Баъди 28 рӯзи ташхиси намунаҳо, яъне маводи химиявӣ ба муқобили сартобоварӣ, агар ба талабот ҷавобгӯ бошад, мо онро ба сохтмон барои истифодабарӣ иҷозат медиҳем. мо ҳар рӯз замин сангрезаҳоро аз қитъаҳои истеҳсолӣ оварда дар ҳамин озмоишгоҳ ташхис мекунем. тарзи лойнокӣ, тарзи сангҳои сӯзаншакл, тарзи сангҳои шикаста, тарзи сангҳои табииро ки онҳо ба талаботи стандартӣ оё ҷавоб медиҳанд намедиҳанд, мо ташхис намуда онҳоро ташхис менамоем. баъд аз он мо ба онҳо дархост медиҳем, вақте ки ба талаботҳои стандартӣ ҷавоб диҳад, мо онҳоро иҷозат медиҳем ки метавонед кор кунед. бар замми ин мо боз дар қитъаҳои битонхобоне ки дар дуруни нақбҳо ҳаст назорат мекунем. дар он мунтазамнокии битон, нишасти конус ва то ҷобаҷогиршавии битонро назорат мекунем. ҳар як битоне ки ба мо аз рӯи намуна баъди комиссия мегзарад, мо аз рӯи он намуна рафта бо ҳамон меъёрҳои стандартӣ онҳоро назорат карда то охири он битоне ки мо мегирем дар он ҷо меистем. мо ҳам дар вақтаи шабонарӯзӣ ва ҳам дар вақтаи рӯз 7 рӯз шифти шабона, 7 рӯз шифти рӯзона кору фаъолият мекунем. дар озмоишгоҳ инчунин як бахши спектралӣ амал мекунад. ин ҷо тавассути нурҳои рентгенӣ, таркиби кимиёвии маводи сохтмонӣ, ҳамбастагии байни элементҳо мавриди таҳқиқи омӯзиш қарор дода мешавад. ҳоло мо дар назди дифрактометр қарор дорем ки ин асбоб барои муайян намудани таркиби минералогии ҷинсҳои кӯҳӣ ва масолеҳҳои сохтмонӣ истифода бурда мешавад. ҳоло мо дар ин асбоб намунаи сементро барои муайян намудан мегузорем. баъд аз гузоштан дар давоми 15 дақиқа натиҷаҳои он дар монитор бироварда мешавад ва баъд аз гирифтани он мо хулосагирӣ карда баъд сементро ба сохтмон равона месозем. асбоби дигаре ки дар ин ҷо қарор дорад, асбоби спектрометр, ин барои муайян намудани миқдор ва таркиби элементҳои кимиёвӣ дар масолеҳҳои сохтмонӣ мебошад. ҳоли мо намунаҳои сементро ки ҳамчун намуди шиша кардаем дар даруни асбоб барои озмоиш мегузорем ва дар муддати кӯтоҳ ин асбоб онро ташхис карда дар компютер дар экран мебарорад. ҳамаи намунаҳо бо тариқи диаграмма нишон дода мешавад ки кадом элемент дар кадом миқдор дар даруни сементи намунаи мо вуҷуд дорад.
اسباب دیگری داریم. این اسباب برای سپکترومتر برای معاین نمودن ترکیب کیمیایی همه گونه متال ها استفاده برده می شود. اینا میبینیم ما یک نمونه متال آهن داریم که از کنسترکسیون ساختمانی انشاءات گرفته شده برای سنجش آورده شده است. در وقت سنجش سطح نمونه گرفته شده سوزانده می شود و در وقت سوزاندن همین ترکیب کیمیایی آن معلوم می گردد. خوبی این دستگاه در آن است که این در خود آزمایشگاه استفاده برده شوند و یا اینکه آن کنسترکسیون که آنها را بریده ممکن است در خود انشاءات استفاده برده شوند. نگفته نماند که عین زمان بنیاد نیروگاه راغون به 4 لات تقسیم شده و هر کدام آنها میباید دارای آزمایشگاه‌های مستقل خویش باشند. لیک آزمایشگاه مرکزی ساختمان که به واسطه متعلق فرمایشگر ساختمان است، نظارت فونکسیونالی و تخصصی صفتناکی و اعتماد بخشی کارها را در انشاءات خرد و بزرگی ساخته شونده نیروگاه به عهده دارد. کارهای آزمایشی و سنجشی لات‌های 3 و 4 را آزمایشگاه مستقل انجام می‌دهد، از قبیل انگرگذاری در شافت‌های آب قبول کننده دائمی و غیره را. ما در انشاءات آب قبول کننده دائمی در سطح 1180 متر از سطح برق قرار داریم. در اینجا شرکت تونل سد اوریونو کارهای مستحکم کنی را اجرا کرده ایستاده است. طبق لایحه در این انشاءات باید زیاده از 4000 انکرهای تحت فشار قرار داده شده و زیاده از 11000 انکرهای اژیگه نصب کرده شوند. باید قید نماییم که این انکرها پیش از نصب شدن در پایگاه‌های استحصالی آماده کرده میشوند و به کمیسیون تکنیکی سپرده میشوند. بعد از آن که ما آنها را قبول کردیم، آنها به انشاءات انتقال کرده شده نصب کرده میشوند. بعد از نصب این انکرها کارهای سمنتاسیونی اجرا کرده میشوند. بعد از 14 روزی کارهای سمنتاسیونی ما متخصصان شعبه متل آزمایشگاه مرکزی ساختمانی این انکرها را از سنجش گذرانیده موافقت آنها را با معیارهای ساختمانی معین می‌نماییم. حالا باشد ما رفتی نصب انکرهای تحت فشار قرار داده شده را به شما نشان میدیم. موافقی لایحه انکرهای تحت فشار قرار داده شده با قوه 93 تن سنجش کرده شده. بعد از این پروتکل مطابقت با استانداردهای دولتی به امضا رسانیده می شود. در تراز 1180 متر کارهای آزمایش قابلیت توانه انکرها گذرانده شده ایستاده است. باید قید نماییم که انکرهای مذکور بعد از آن که نصب کرده می شوند کارهای سمنتاسیونی اجرا کرده می شود و فقط بعد 7 روز کارهای سمنتاسیونی آزمایش گذرانده می شود. موافق طلبات لایحه که در اساس استانداردهای بین دولتی و استانداردهای بین المللی لایحه کشی کرده شده است، ما از شماره عمومی 3% انکرهای نصب شده را آزمایش میکنیم. انکرهای مذکور از آرماتور صنف I3 ساخته شدند و دیامتر آنها 32 میلیمتر را تشکیل میدهد. وابسته به این موافق لایحه قوه کشش این چنین انکرها 241 کیلونیوتن را تشکیل میدهد. ترتیب گذراندن آزمایش توانایی قابلیت انکرها چنین است. ما قوه را تا 50 کیلونیوتن برداشته در مدت 3-5 دقیقه نگاه می‌داریم و بعد از اون بس قوه 100 کیلونیوتن می‌برداریم. همین طور تا قوه 245 کیلونیوتن برداشته اون را در مدت 3-5 دقیقه نگاه می‌داریم و همچنین همین کار را برعکس ادامه داده آزمایش را می‌گذرونیم. در پایگاه ساختمانی 5A قرار داریم. خیلی که دیده ایستادیم قسم‌های آهنی که در اینجا هستند از پایگاه ساختمانی
гидромонтажи тоҷикон ки дар шаҳри норак ҳузур дорад дар он ҷо барориш карда мешавад, хат карда мешавад. баъд аз тайёр намудани варақҳои оҳанин комиссияи техникӣ ташкил дода шуда бо намояндагони шуъбаи металл дар норак барои дуруст тайёр намудани ин варақҳои оҳанин санҷишҳо гузаронида мешаванд. баъд аз қабули санҷишҳо ин қисмҳои оҳании камоншакле ки дар ин ҷо дида истодаем ба шаҳри Роғун интиқол дода мешавад. баъд аз интиқол додан кондукторҳо гузошта ҳар як қисми он ҷамъогирии санҷишӣ карда мешавад. ҳар як қубури обрасон аз 6 қисм иборат аст ки қутри он 7 метр мебошад. дар як ҷоягӣ ҳар як қубури ин аз 43 тонн иборат аст. баъд аз тайёр кардани ҷамъогир кардани санҷишӣ ҳар як дарзҳои кафшерӣ ба шуъбаи металли озмоишгоҳи марказӣ супорида мешавад. баъд аз тайёр будани дарзҳои кафшерӣ бо кондуктори кафшери автоматикӣ ҷӯшкорӣ мешавад. корҳое ки дар ин ҷо аз тарафи пудрачии тоҷикгидромонтаж тайёр карда шуда истодааст дар якҷоягӣ бо пудрачии тоҷикгидромонтаж санҷишҳо гузаронида мешавад. ҳар як оҳанфулузе ки дар ин ҷо ҳузур дорад. баъд аз он арматурбандӣ мешавад. бо арматурбандӣ ҳар вазми ин қубурҳои обрасон тақрибан 110-120 тоннро ташкил медиҳад ки инчунин корҳо дар ҷаҳон бори аввал аст ки дар нерӯгоҳи барқии обии Роғун шуда истодааст. ин бо мо фахр аст ки ин корҳоро мо тоҷикон дар нерӯгоҳи барқии обии Роғун анҷом дода истодаем. баъди ворид шудани варақҳои оҳанин ва гузаштани онҳо аз озмоиши механикӣ ва химиявӣ иҷозат дода мешавад барои истифодабарӣ дар сохтмон. дар марҳилаи дуюм кормандони озмоишгоҳи марказии шуъбаи металл барои баҳо додани дарзҳои кафшерӣ ки аз тарафи пудрачӣ айни ҳол ширкати гидромонтажи Осиёи Миёна анҷом додааст таҳти санҷиш қарор медиҳем. бояд қайд намуд ки барои чунин санҷишҳо мутахассисони шуъбаи металли озмоишгоҳи марказӣ барои курсҳои иловагӣ ба Федератсияи Русия сафарбар карда шуда соҳиби диплом шуданд. барои баҳо додани чунин конструксияҳои талаботашон баланд чунин озмоишҳо зарурӣ мебошанд. воло бошад рафти корҳои санҷишӣ бо усули ультрасадоӣ анҷом медиҳем. баъди ташхиси ультрасадоие ки дар пойгоҳи гидромонтажи Осиёи марказӣ мегузарад баъди хулосабарорӣ иҷозат дода мешавад барои васлу насби варақҳои оҳанин дар иншоот. ҳозир шумо дар наворҳо дидед ки оҳанфулузот фарз кардем васлу насб мешавад махсусан абичайкҳое ки барои қубурҳои обрасон ба агрегатҳо васлу насб шуда истодаанд ва бинандаи ноогаҳ фикр карданаш мумкин ки ин оҳанҳо занг задаанд баъзан чӣ хеле ино истифода мешаванд. чӣ хеле ки шумо медонед ғайри оне ки озмоишгоҳ ин мавзӯъҳоро ин масъалаҳоро месанҷад мо раёсати назорати техникӣ дорем ки дар шакли комиссияи умумӣ иборат аз ҳамаи раёсатҳои марбута дар ҷои кор пеш аз оне ки мавод ё ки маҳсулот ё ки фарз кардем ки конструксия истифода шавад аввал дар шакли комиссионӣ иҷозат медиҳанд баъд ина ба мавзеи сохтмон бурда насб мекунанд. пеш аз ин ҳамаи он қабати тунуки занг оксиди оҳане ки дар натиҷаи фарз кардем намигарӣ ва дигар дар арматура ё ки дар абичайкаҳо пайдо шудааст тавассути бокун ва фишори баланди ҳаво зада тоза кардан анҷом дода мешавад ки бо забони русина пескостроение чисто мегӯянд ва шумо шоҳиди ин воқеа ҳам шуда дар навор яъне ки маводҳое ки истифода мешаванд конструксияҳои оҳанине ки истифода мешаванд пеш аз он ки дохили бетон шаванд пеш аз он ки дар атрофи он бетон гирифта шавад ҳатман
тоза карда шуда баъд ба кори оянда ба қадамҳои оянда истифода бурда мешаванд. озмоишгоҳ илова ба он ки ҳанӯз ҳангоми захираи маводи сарбанд дар анборҳо озмоиш гузаронидааст, замони интиқол ва истифодаи мавод дар бунёди сарбанд озмоишҳои такрории донабандии онро анҷом медиҳад. кормандони озмоишгоҳ бо усули шурф-лунка зичии маводи хобондашудаи сарбандро муайян мекунанд. онҳо пас аз муоинаи қитъаи маводхобонида мавзеи мавриди назарро интихоб, ҳалқа ва ё равзанаеро гузошта намунии хоб мегиранд ва вазни онро бармекашанд. пардаи полиэтиленро дохили ҳалқа мекунанд, сипас об рехта калибровка менамоянд. баъдан пардаро мегиранд ва об таҳшин мешавад. муайян мекунанд ки сатҳи таҳшиншавӣ чанд аст. сипас маводи кандаро ба чоҳ мерезанд ва шиба мекунанд. ҳамин тавр ҳаҷми шурф муайян карда мешавад. баъд аз муайян кардани вазни хоки канда ва вазни обу ҳаҷми чоҳ, зичии қабади хобондашудаи мавод дақиқ ва намнокии он аниқ мегардад ва билохира зичии мавод дар ҳолати хушкӣ ҳисоб кардаву ҳангоми ба талабот ҷавобгӯ будан рехтани қабати дигари маводи сарбанд иҷозат дода мешавад. дар заводҳои истеҳсоли бетон ки маводи нефтӣ низ дар омехтагӣ бо семент рӯи кор меояд, мутахассисони озмоишгоҳ сифати бетони ҳосилшударо нуктасанҷона ташхис мекунанд. дар минтақаи сарбанди асосӣ ки ғайримаъмулӣ масъолаи бетони кӯбида истифода мешавад, мутахассисони озмоишгоҳ таваҷҷӯҳи хоса мабзул медоранд. дар хусуси бетони кӯбидашаванда бо лафзи русӣ на укатанный бетон мегӯянд. дар таҷрибаи кишвари мо ягон ҷо истифода нашудааст, аммо амалан дар дигар ҷоҳо истифода шудааст ва мо назариявӣ дар бораи ин бисёр маълумотҳо доштем ва хуб аст ки дар иншооти Рогун ин истифода шудааст ва мо таҷрибаи комил пайдо кардем. дар сарбанди нерӯгоҳ. бале, дар сарбанди нерӯгоҳ, дар зерпояи сарбанди нерӯгоҳ. чӣ маъне дорад укатани бетон, бетони кӯбидашаванда? ҳамин бетони маъмулие ки ҳаст, ҳамон омехтае ки бетони маъмулӣ тайёр мекунанд, сементе ки истифода шудааст 50%-аша мегирем. яъне ки фарз кардем ба ҷои 100 кило мо метавонем 50 кило монем. аслан барои як куб омехтаи бетони кӯбидашаванда 150 килограмм семен сарф мешавад. барои бетони маъмулӣ 300 килограмм сарф мешавад. об дар бетони маъмулӣ фарз кардем агар 70-75% дошта бошад, ташкил кунад агар дар ин бетон, дар бетони кӯбидашаванда намии омехтаи бетони кӯбидашаванда ҳамагӣ 6-8%-ро ташкил мекунад. яъне вайро дар шакли дар даст гирифта ғиҷим карда намумкин. ба ҳамин тариқ мо вая мехобонем ва бо воситаи механизмҳои шиббакунанда, катоб мегӯем бо забони русӣ, катоб мекунем, шибба мекунем то он дараҷае ки зичии хоси бетони кӯбидашаванда зиёда аз 2/2 ё 2/3 тонна дар 1 метри кубӣ нагардад. яъне мо ба тариқи лабораторӣ бо месанҷем чӣ ки дар наворҳо дидед шумо. дар кони гилхоки рақами 17 ки он ҷо маводи ядрои иншоот фароҳам истисол мешавад ва истифодаи хушсифати он хеле заруриву муҳим аст, кормандони озмоишгоҳ ташхисҳои дақиқу тахассусӣ анҷом медиҳанд. маводи гилхоки кони рақами 17 маводи зилти филтратсионӣ буда
дар сарбанди нерӯгоҳи барқии оби роғун хобонида мешавад. яке аз талаботҳои асосии он ин таркиби донабандӣ мебошад ки аз 0 то 200 мм дар бар мегирад. талаботи дигари он ин зарраҳои аз 80 микрон поён на кам аз 20% дар бар бояд бигирад. фарқияти байни дигар маводҳое ки дар сарбанди нерӯгоҳи барқи оби роғун хобонида мешавад дар он аст ки ин қобилияти зидди филтратсионӣ дорад. гилхок суглинок дар сарбанд дар ядро дар мағзи сарбанд истифода мешавад. ин мавод беҳтарин маводи пардаи обанд аст дар объектҳои гидроэнергетикӣ, махсусан дар сарбандҳои сангии хокӣ. чиқаде ки шумо медонед, мо дар навбати аввал дар пешдаргот аз маводи фарз кардем химиявӣ истифода бурдем, аз пленкаҳо, аз клёнкаҳо, номи дигараш асоси геомембрана ки истеҳсоли Испания буд ва ман дар он завод худам рафта санҷишҳои нагузарондагӣ будам, иштирок доштам. аз он истифода бурдем. дар таҷрибаи ҷаҳонӣ ин якумин андозае ҳаст ки дар баландии то 90 метр аз геомембрана истифода бурдаанд ва дар танаи сарбанди сангии хокӣ. аслан дар танаи бетон, дар сақфи бетон истифода бурданаш қулайтар ва осонтар аст. мо ин корро дар бадани сангии хокӣ ва минбаъд дар танаи бетон истифода бурдем. бисёр маводи хуб аст, аммо он коре ки марказ ядрои сангии хокӣ мекунад, ядрои суглинок мекунад, гилхок, ин маводи химиявӣ, ин геомембрана он корро карда наметавонад. гап дар бораи чӣ меравад? вақте ки мо сарбанда месозем, аз он ҷагар нишон диҳам, камераотон мебинад, ана ҳамин қисмат меравад. ин он бетони кубидае ки баландии 27 метр мебошад, мо ино ҳозир кор карда истодем. ва гап дар бораи анамин гилхоке меравад ки дар байн ба шакли пирамидаи сарбурида ё ин ки секунҷа шумо дида истодем. тақрибан 9 миллион метри куби аз ин мавод истифода мешавад ва ҳамин пардаи обанде ҳаст ки обро аз қисмати боло, аз бефи боло инҷо обанбор ба қисмати поён гузаронида намемонад. ба ҳамин дараҷа кубида мешавад, ин гилхок ба ҳамин дараҷа шиба карда мешавад ки гузариши об ба монанди он ки шумо баданатон арақ мекунад ба ҳамон дараҷа мешавад. қобили зикр аст ки озмоишгоҳи марказии сохтмонии нерӯгоҳи барқиёбии роғун аз рӯзи фаъолияташ инҷониб таваҷҷӯҳи меҳмонон ва мутахассисони дохиливу хориҷии кишварро ба худ ҷалб кардааст. онҳо ба таҷҳизоти нодиру замонавии озмоишгоҳ ва мутахассисини варзидии он ки дар кишварҳои мутараққии ҷаҳон таҷрибаву малака омӯхтаанд баҳои сазовор медиҳанд. фаъолияти босамар ва ҳирфаиву тахассусии кормандони озмоишгоҳи марказии сохтмон дар ҳамаи иншооти сохташавандаи нерӯгоҳи роғун таҳти назорати қатъиву ҳамешагии мақомоти ҷамъияти саҳомии кушодии нерӯгоҳи роғун ҳамчун фаромӯшгари сохтмон қарор дода шудааст. ба шумо чидар муяссар шуд ки бо ин қадар таҷҳизоте ки дар хориҷ истеҳсол мешавад, аз ҷумла кишварҳои шумо номбар кардед, мутахассисо чӣ гуна омода шуданд ва ин мутахассисо имрӯз яъне талаботи шумо қонеъ мекунад намекунад ташхисошо? ҳаминро қайд карданем ки дар озмоишгоҳи марказии сохтмонӣ зиёда аз 150 нафар мутахассисон кору фаъолият мекунанд ки аксарияташон дар давлатҳои ҳамҷавори мо аз ҷумла дар русия ва дигар давлатҳои аврупо таҳсили илм кардаанд. якчандта номзади илмҳои техникӣ кор мекунанд, унвонҷӯёни номзадҳои илми техникӣ ва докторҳои илмҳои техникӣ фаъолият мекунанд, кор мекунанд ва дар давоми фаъолияти кори озмоишгоҳ аз рӯи зарурат мо гурӯҳи муайяни коргаронро ба давлатҳои зарурӣ, ба институтҳои зарурӣ сафарбар кардем ки дар онро такмили курси ихтисос мекунанд ва карданд ва баргашта кори худашонро дар озмоишгоҳ давом дода истоданд. чунон ки мебинед, роғун ба лотҳо тақсим шудааст. яъне ҳаҷми кори роғун минбаъд ба аз тариқи лотҳо чӣ мешавад, ҳаллу фасл мешавад.
خب اینجا هم لطها هم پودرت‌های خارجی هستند و هم پودرت‌های داخلی هستند. اونها هم تشخیصگاه‌ها دارند. تشخیصگاه مرکزی ما با آنها چگونه ارتباط دارد و چگونه حقوق‌های نظارتی کار آنها دارد. شما درست قید بکنید حالا که ساختمان با 4 لوت تقسیم شده است. لوت یک تجهیزات گیدرومکانیکی که شرکت استرالیا وید پیش میبرد. لوت 2 ساخت سد لاتینا که شرکت ویبلی ایتالیا پیش میبرد. لوت 3 قسمت راستی ساحل که شرکت توجی گیدر الکترومونتاژ پیش میبرد و لوت 4 که قسمت چپ ساحل میباشد شرکت های وطنی و شرطنامه های پودرتی کار کرده ایستادند. نوابسته از این همه شرکت هایی که نامبر کردیم در ساختمان آزمایشگاه های خود را دارند. آزمایشگاه مرکزی ساختمانی کلاً کاملا در علاهیدگی کار و فعالیت بکند و نشاندادهایی که در آزمایشگاه معین می شود برای ما قابل قبول است. چون که می‌دانیم ساختمان راغون ساختمان کوتاه مدت نیست. حدود 8-10 سال دیگر شاید که دوام کند ساختمان بنیاد راغون. دورنمای آزمایشگاه به نظر شما چه باید باشه؟ آزمایشگاه کنونی آزمایشگاه کار کرده ایستاده جمعیت سهامی شده نیروگاه برقیابی راغون با تمام تجهیزات هایی که ضرور است برای ساختن چنین نیروگاه مجهز می باشد. وابسته به این با ترقی کردن علم و تکنیک با استفاده بردن از امکانیت های نوآوری که در جهان پیدا می شود ما آزمایشگاه را باز هم تامین میکنیم آماده باش میکنیم. در حال حاضر ضرورت به یگان تجهیزات دیگری علاوگی نداریم چون که تمام تجهیزات هایی که در آزمایشگاه نصب کرده شدند چه در خود آزمایشگاه چه در ابیکت های دیگر در داخل ساختمان در زوادهای استحصال کننده بتون و دیگر ما در آنجا فعالیت میکنیم. دستگاه ها و تجهیزات هایی داریم که حجم خرد دارند وزن خرد دارند در آنجا برده در جایش سنجیده می شود. محترم رئیس شما مرتبه ها یادآور شدید که این آزمایشگاه نه تنها برای راغون بلکه برای انشاءات های عظیم تاجیکستان نیز خدمت خواهد کرد. بله همین طور است. برای اون که چنین آزمایشگاه در مقیاس آسیای مرکزی وجود ندارد چنین آزمایشگاه ساختمانی برای همین هم نه تنها میتواند کند ما علاقه در بسیار ابیکت های کشورمون چخیلی که شما سوال داده ایستادید و من قید کردم علاقه چنین آزمایش های مواد های ساختمانی رو گذراندیم و خلاصه های خود رو داده ایم. چنین است یک روز فعالیت آزمایشگاه مرکزی ساختمان نیروگاه برقیابی راغون که منظور شما گردید. این آزمایشگاه همه جانبه مجهز و با متخصصان حرفه‌ای مسلح من بعد نیز در بنیاد انشاءات گیدروانرژتیکی جمهوری و دیگر ساختمان‌های عظیم کشور مفید و سودمند واقع خواهد شد.